салом ба ҳама бародаро подписчикои канали Androtouch. ҳоло ки видеоро оғоз накардаем, ҳатман аввал ба канал подписатсия карда обуна шавед, то ин ки аз видеоҳои нави мо бохабар бошед. имрӯз ман ба шумо чӣ тавр дар имо прямой эфир карданро нишон медиҳам. хайр рафтем, видеоро то охирашро тамошо кунед, лайк монед, дар канал подписатсия кунед. барои дар имо прямой эфир кардан ба мо версии нави имо, приастои имо дар кор, яъне дар Play Market медароед. вақте ки ба Play Market даромадед, дар инҷо имо менависед. ана ҳамин иморо скачат карда мегиред бо версияи наваш ва ба имо дохил мешавед. дар инҷо бародаро, вақте ки ба имо дохил шудед, читаре ки дар поён мебинед се хат ҳаст. дар поёни имо се хат аст. дар болои ҳамаин хатҳо пахш мекунед. вақте ки дар болои хат пахш мекунед, дар инҷо мебарояд читаре ки дар панҷум дида истодаед, прямой эфир нависта шудааст. дар прямой эфир пахш мекунед ва дар инҷо мебинед ки дар инҷо киҳо эфир карда истодаанд. метавонед ба эфири инҳо дохил шавед, яъне бо инҳо гуфтугӯ кунед, метавонед сухан кунед бо видео ё нависед. агар дӯстон худатон эфир кардан хоҳед дар инҷо, яъне эфири худатонро кардан хоҳед, чӣ тавре ки дар боло дида истодаед значоки видео ҳаст, яъне камера. дар болои ҳамин камера пахш мекунед ва дар инҷо мебарояд бародаро. дар инҷо чӣ тавре ки дар поён дида истодаед, Start Live ҳаст. дар болои ҳамин Start Live пахш мекунед ва дар инҷо 3 секунд вақт меравад ва инҷо дида истодаед сообщение, яъне имои касе ки дар шумо бошад ё имои вай дар шумо бошад, ба ҳамон одам, яъне сообщение прямой эфири шумо меравад ва метавонад дар имои шумо даромада бо якдигар гуфтугӯ кунед. чанд касе ки мехоҳад дар инҷо медарояд ва дар пойон 8 сообщение ҳаст. дар инҷо метавонед текстҳои худатонро дохил кунед бародаро ва дар инҷо чанд намуд смайликиҳо ҳаст. хайр, бо ҳамин видео ба охир мерасад бародаро. видео ба шумо маъқул шуда бошад, лайк монед, дар канал подписатсия карда обуна шавед ва мо видеоҳои навро мебарорем.